Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, гови гӯсаладори фурӯшӣ будай, гови Карпат. Рақамоша мемонам, баъд аз ин видео рақамош мебарояд. Дӯстони азиз, канали нав шикоидагием дар бораи эълонҳои корӣ дар Россия, асосан дар соҳаи техника, экскаватор, трактор, бабкат, погрузчик, ҳамун чизо. баъд ҳамун спецтехникада гоҳнома дар кор бошад ё ин ки ёд гирифтан хоҳед кор кардана, вайдам ёрдам мекунем, гоҳнома гирифтанам ёрдам мекунем. баъд кадомеда регистратсия дар кор бошад дар шаҳри Москва, вайдам ёрдам мекунем. Ҳамаш гарантишкатяй ай баъзадан немебироя, қалбакӣ не, ягонташ ҳамаш 100%. Дӯстони азиз, ба гарантиша ҳамаш. дӯстони азиз, баъд касоне ки аз канали мо гов мехарен, хоҳиш дорем рақами WhatsApp дар рӯи экран мемонам, рақами WhatsApp-и хидмат. ҳамин гова аз канали Маъмур Азия харидем гуфта як видеоча роӣ карда монем. дӯстони азиз, касоне ки гов харидан, як отзивча роӣ кунен, хоҳиши зиёд мекунем. дӯстони азиз, кадоме харидем, хонатон бурдан, мана баракат ёфтем, ё ин ки камбудӣ доштава, нам хеле камбудӣ дошта гуфта, як видеоча мада роӣ кунед, рақами WhatsApp дар рӯи экран мемонам. касоне ки гов харидорӣ кардагианд, ай говҳое ки ман дар канал мондагиам, ба ҳузур мана рақами WhatsApp ҳаст. фикри худтона, отзиви худтона роӣ кунед. мана карпати тозаш, касе ки молкун бошад раҳматиша мегирд. 16 литр 15-16 литр шир додесай ва нами гӯсла буқача. касе ки молкун бошад раҳматиша мегирд. нами гӯсла буқача. нархи мол бошад 23000 сомон, бо муомила дорад. улум кунам як ҷӯши нишонта. Айсин шуддор гирисм. ай ширброя бинем мана. Düştü.